салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам блог ва чун ҳар вақта бо шумо ман Аъзам Тағоев. Бародаро, як бародар дар мо телеграм як видеоро равон кард ва хоҳиш кард ки ин видеоро ҳатман барорем. Ва имрӯз дар бораи ана ҳамин видео гап мезанем дӯстон, ва видеоро ки навбатӣ дар бораи фил ва мохрак мешавад, чиқаре ки шумо худатон гуфта будед. Ва ҳоло бошад видеоро ки имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. духтари 13-сола ҳомиладор шудааст аз Русия, шаҳри Красногорск, аз писари 10-сола ки ӯ дӯсташ буд. бале, дар аввал ҳама бовар намекарданд ки ин писари 10-солааст чӣ гуна метавонад падар шавад. ва биёед наворо тамошо мекунем ва мефаҳмем ки ин ҳақиқат аст ё ин ки не. муаллимаи мактабашон мегӯяд мо онҳоро якҷоя медидем, аммо фикр намекардем ки кор ба ин дараҷа расад. ва ҳамсояҳояшон тасдиқ карда гуфтанд ки бале, мо онҳоро дар падесҳо бисёр медидем ва дар падесҳо номҳои онҳо навишта шуда буданд. модари духтар бошад мегӯяд ман аз ин кор хеле хурсанд ҳастам ва ман ждат дорам ки кай духтарам таваллуд мекунад. духтар ҳам барои таваллуд кардан розӣ аст ва мегӯяд ман ин писарро хело ҳам дӯст медорам ва мехоҳам ки моро якҷӯ кунанд ки мо зиндагӣ кунем. модари писар бошад мегӯяд ман писарамро хело дӯст медорам ва бо ин кораш фахр мекунам. писарак ҳам бошад хело ҳам хурд аст ва намедонад ки чӣ гуфта истодааст ва ҳарду инҳо дар барномаи телевизионӣ иштирок карданд ва гуфтанд ки моро якҷӯ кунед ва падару модарашон дар ин кор розӣ ҳастанд. бале, ин духтар 2 моҳ аст ки ҳомиладор аст, пас аз 7 моҳ метавонад кӯдакашро таваллуд кунад. ва дар ҷои сеюм бошад ин кӯдаки 7-сола ба зани 61-сола хонадор мешавад. ба гуфтаи одамон гӯё ки бобои ин кӯдак зан нагирифтааст, фақат ҳамин тавр аз занакҳое писардор шудааст ки онҳо зани ин шахс набуданд ва гӯё ки аз он дунё бобои ин кӯдак ба ин кӯдак гуфтааст ки ту рав ҳамон зани 61-соларо гир. ва ин кӯдак ба ин зан маҳқул мешавад, аммо ин кӯдак намедонад худаш ки чӣ кор карда истодааст. дар ҷои дуюм шаҳрванди Великобритания бо 2 пишаки худ хонадор мешавад. ин зани 47-сола бо ин 2 пишаки худ барои дамгирӣ, яъне медои месяц, барои 1 моҳ ба дигар ҷо мераванд. вақте ки онҳо меоянд, ин зан аз суд хоҳиш мекунад ки ба онҳо сертификати хонадорӣ бидиҳанд ва ба инҳо сертификати хонадорӣ дода мешавад. дар ҷои якум бародаро, ба фикрам ки шумо филми Остен Пауэр дара тамошо кардагӣ ҳастед. қадди ин духтар 89 сантиметр аст ва қадди писара бошад 88 сантиметр. онҳо ба ин қадди худ нигоҳ накарда хело ҳам дар байни мардум обрӯ, шӯҳрат ва пул доранд. аммо баъд аз тӯи ҳарди инҳо, як ҳафта баъдаш ин занак аз ин мард ҷудо шуд. сабабашро аз ин зан мепурсанд, ин мегӯяд ки ин мард ҳар рӯз бо худаш як арӯсӣ меовард. ва бо ҳамин видеоролики ки имрӯзаи ман ба анҷом расид бародаро, бовар дорам ки ин видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.